3 август бо дастури раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ҷиҳати бар роҳ мондани суҳбату вохӯриҳо бо сокинон тибқи ҷадвали баргузории суҳбату вохӯриҳо гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Левакант бо роҳбарии муовини раиси шаҳр Абдуқуддусзода Тоир ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, сармуҳаррири рӯзномаи Хатлон Носирҷон Маъмурзода, адиби вилоят узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон Чӯпон Бадали Ванҷӣ ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва пешгирии шомилшавии шаҳрвандон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, гурӯҳҳои экстремистию террористӣ, пешгирӣ аз бегонапарастӣ, содиршавии ҷиноятҳо аз ҷониби ноболиғон, ҷавонон, занон, риояи фарҳанги либоспӯшӣ, пошхӯрии оилаҳои ҷавон, худкушӣ ва сӯи-қасд ба ҷон, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, бедор намудани масъулияти шаҳрвандӣ, такмили ҳуввияти миллӣ ва ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ, риояи талаботи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бо сокинони деҳаи меҳроботи ҷамоати деҳоти Гулистон дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 вохӯрӣ гузаронида шуд. дар оғоз муовини раиси шаҳр Абдуқуддусзода Тоир вобаста ба масъалаҳои дар боло зикр гардида ибрози назар карда қайд намуданд ки дар баробари тадбирандешиҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо низ бояд бо ҳисси баланди миллӣ ва дарки масъулиятшиносӣ барои ободии ватан ва пешгирии омилҳои номатлуб ҳиссагузор бошем. Сипас намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон Носирҷон Маъмурзода доир ба эҳтироми арзишҳои миллӣ, пешгирӣ аз шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, бедор кардани ҳисси ватандӯстии ҷавонон баромад намуда, аз тамоми иштирокдорон даъват ба амал оварданд ки дар ин самт фаъол бошанду баҳри дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли наврас саҳми худро гузоранд. Шоир Чӯпон Бадали Ванҷӣ тариқи шеърҳои пандомези худ баҳри баланд бардоштани ҳисси миллӣ ва эҳтиром гузоштан ба волидон баромад намуда суҳбати вохӯриро ҷило бахшид. Инчунин раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Левакант Олимзода Низора, мудирони бахшҳои маориф, сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ, бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, кор бо ҷавонон ва варзиш, дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи комиссарияти ҳарбии шаҳр ва дигар сохторҳо вобаста ба самти фаъолияташон фаҳмондадиҳӣ намуда, ҳадафҳои созандаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо сокинон радду бадал намуда, онҳоро ба корҳои созандагӣ